идораи барқи шаҳри Хуҷанд барои расидагӣ ба шикоятҳои сокинон дар бораи зиёд ҳисоб шудани маблағи истифодаи барқ 10 гурӯҳи кориро таъсис додааст. Беш аз 500 сокини маркази вилояти Суғд ба мақомот шикоят бурданд ки барои моҳи декабр пули барқи манзили онҳо аз моҳҳои қаблӣ то 2 баробар боло рафт. рӯзи 11 январ гурӯҳе аз сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров назди идораи барқи ин маҳал таҷаммӯ карда сабаби чунин вазъиятро аз мақомот пурсиданд. масъулини идораи барқи шаҳри Хуҷанд имрӯз бо ташкили як нишасти хабарӣ якбора боло рафтани барқпулии мардумро ба сартар шудани ҳаво дар моҳи декабр ва истифодаи зиёди асбобҳои барқӣ рабт доданд. Дар ин бора Рустам Пулодов, раҳбари шабакаи барқи Суғд, чунин гуфт. قریب 70-80% مشتریان چیزی که ماه دکامبر سال گذشته برق رو قبول کرده بودن، زور برق رو در سال 2017 هم همین چیز رو قبول کردن. لیکن بایننده در اساس قانون حکومتی جمهوری تاجیکستان تعطیل اقلیمی 432 از 29 آگوست چیزی که با هم ما خبر است 15% نرخی برق اضافه شده که اصلا یکم اکتبر سال 2017